салом дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. Барои баъзе бародарон ниёз доранд. Видео кӯтаҳай, яъне ки ӯ дафъа ман 4 павар гуфта будам, намедонам ак бародаро чанд кас рафт омад, чанд касое бекор шид. Гуфте оила камай. Дӯстон, ман ай названи видео дидехтон. Як павар дар корай. Паваре ки ҳамаи чиз аз дасташ биёяд. Хоҳиш мекунам. Сини сол муҳим нест. Сам мегӯям ки аз дасташ биёяд ҳамаи чизое ки дар ошхона ҳастанд. 100,000 ойлак, сева хурду хӯрок, ҷои хоб бепул. Фақат документош гражданин боша, хай хуб нағз. Агар набоша, гражданин Россия дар назар дорам. Агар ки набоша, документоша худаш мекуна. 100,000 ойлак, ҷои хоб, хурду хӯрок, ҳамаш бепул. дар звинигород ин адресо дар рӯи экран навистагианд. Дӯстон, хоҳиш мекунам ба ҳамин рақамҳо кадмед ки повари мустаҳками ҳамаи занг бизан. Хоҳиш мекунам ки бачаҳо коршон бисёрай, вақти ҷавоб гуфтан надорам. дар ватсапшон нависед, дар телефоншон агар ҷавоб нагуфт, яъне ки боз занг шуморо мезанад. Хоҳиш мекунам боз як бори дига кадме паваре ки полни аз дасташ меяд, хелош мераванд, оша метунанд, шӯрбора наметунанд, шавлара метунанд, чӣ меган, казан кабоба наметунанд. ҳам хел хулоса ҳунар мустаҳкам боша, сева хурду хӯрок, ҷои хоб бепул аз ҳисоби худшон. 100,000 ойлак дӯстони азиз. Ба пеш худо нигаҳдорту. бачаҳо ҳамада раҳмат, миннатдор барои дастгиритон. иншоалло ҳозир видеоро мемонам. метрои Люблино чӣ хел ҳиҷома мекунанд, чӣ хел мақсад хизматрасони дору пора ҳамаш дар хизмата. Видеоро дастгирӣ кунед. ассалому алайкум. хуб дӯстони азиз, ина мо ҷои ҳиҷома савзеҳ тенҷи шамсло баҷур тенҷ ҳиҷома ба сатҳи буланд. алҳамдулилло бачаҳо ина хизмат кара истодиянд. тамоми санъат қати якай миралӣ ина ис мерем дӯстон. хушрӯ кор кунед бачаҳо. машаалло беҳтарин. якай миралӣ ба пеш ба сатҳи буланд тоҷикони ҳиҷома метрои Люблино. ина ҳозир фитобочкаҳоро нишон медиҳем дӯстони меҳрубон. мақсад сета фитобочка ба сатҳи олӣ дезинфексия кардагӣ. телевизори ҷа ба ҳазур мондагӣ, ба ҳазур метунӣ дар ин фитобочка бишинӣ, азиз тамошо кунӣ. мақсад чӣ хеле филм ту мефора, ягон ҳаҷ тамошо мекунӣ, ягон чизои тарбиявӣ. иншоалло бачаҳо дар хизматанд. чӣ хеле акасоз тенҷ саломатӣ хуб. хай нами хел хуб сураташ мегирӣ. ина фитобочкаҳо хел мондагӣ дӯстон. ба ҳазур биёед, дар хизмати шумоем. худо нигаҳдор. мерем боқӣ тарафи чӣ бо доруворам. ина хушрӯак шера бибӣ. хулоса ҳами хел мешинад одам ба ҳазур фитобочка барои хунукзадагӣ, барои мақсад воспаление, барои намаки тана, барои ҳамаи дардҳо ҳастанд. хуб бачаҳо майли шумо агане майда майда бҷӯле. иншоалло мубарам ку бо ҷои доруворро сиёмка кунам барори кор. ин якои фитобочка бурмадан модани он бош дар таи лезваву хунгири ҳиҷомаро худо медоне ки ба чӣ дардҳо фоида дорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. рафтем. хуб дӯстони азиз, диде ки мақсад ҳиҷомаро нишон додем. ина ҷои доруҳои мо, доруҳо алҳамдулилло ҳамаш ҳаст. ба тамоми шаҳрҳо мақсад отправка мекунем, ба тоҷикистон алал хусус. рақамҳои дар рӯи экран ҳастанд, нависед дар ватсап, дар номро занг бизанед. ҳам ҳиҷома, ҳам доруҳо ба почта, ба зидек, ба тамоми шаҳрҳо ҳастанд. доруҳо ҳозир ҳамаш акси рафтааст, метавонед ки занг бизанед дӯстон. мақсад барои гирдадар, желудка, барои ҷигар, ҷои намозҳои хуб ҳастанд. иншоалло қуръонҳо ҳастанд. эпидеми паста барои хунукзадагӣ. худо нигаҳдор. интизори шумоем дӯстони меҳрубон.